20 мошини иборат аз кӯмакҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз масолиҳи сохтмонӣ иборат мебошанд, ҷониби ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод раҳсипор гардиданд. бо мақсади рафъи оқибатҳои заминларза дар ин ноҳияҳо ки бо хисороти ҷиддӣ ба қайд гирифта шуд, дар навбати аввал 2045 метри куби тахта, 2045 тонна семент, 350 тонна арматур ва 18 000 дона болопӯш ё худ шифер ба минтақаи зарардида фиристода шуд. ёдрас мешавем ки бар асари заминларза дар ноҳияи Тоҷикобод 268 оила ва дар ноҳияи Рашт 25 оила зарар дида, мутаассифона талафоти ҷонӣ низ ба қайд гирифта шуда буд. бо дар назар доштаи ин, тибқи дастуру сифоришҳои саривақтии роҳбарияти олии давлат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои бартарафсозии оқибатҳои харобиовари заминларза ва муҳайё сохтани имконоти аввалини зиндагонӣ барои зарардидагон чораҳои таъхирнопазир андешида шуда ба минтақаи офат хайма ва маводи ғизоӣ низ дастрас карда шудааст. бояд гуфт ки муҳайёсозии шароити арзандаи зист барои шаҳрвандон дар сиёсати иҷтимоии давлат афзалият дошта. дар ин самт пайваста тадбирҳои заруриву саривақтӣ андешида мешаванд. хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар ҳама гуна вазъ дар фикру андешаи шаҳрвандони мамлакат мебошанд барои бартарафсозии мушкилоти иҷтимоии аҳолӣ аз ҷумла зарардидагони офатҳои табиӣ бевосита кӯмакҳо менамоянд ва аз ҳолу аҳволи сокинони минтақаҳои зарардида пайваста бохабар мебошанд.